рафти чорабинӣ ҷанбасти ин озмун хеле қаноатманд кунанда буд. Шахсан ман ҳамчун як иштирокчӣ аз ин озмун ва аз рафту чорабинӣ ҷараёни ин чорабинӣ хеле қаноатманд ҳастам. фикр мекунам баҳогузориҳо ҳам одилона буд, ҳарчанд як каме фарқият дар имкониятҳои иштироккунандаҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ буд. Барои мисол баъзе иштирокчиён як каме фориғболӣ карда буданд аз имкониятҳои шабакаҳои иҷтимоӣ. Баъзешон хеле фаъол буданд, насли ҷавон фаъолтар буданд, насли миёнсол як каме дар ин масъала шояд огоҳӣ надоштанд, вале ба ҳар сурат хеле хуб гузашт, хеле қаноатмандкунанда буд. фикр мекунам агар чунин чорабиниҳо, чунин озмунҳо миёни мардум бештар эълон карда шавад ва насли ҷавони мо хусусан агар дар ин гуна озмунҳо зиёдтар ширкат кунанд, ҳам сатҳи шеърдониву шеърхониву эҷоди шеър дар ҷавонон рушд меёбад, инкишоф меёбад ва ҳам хусусан қадри модар ва қадри инсон, манзалати инсон, арзишҳои зиндагиву инсонӣ хеле боло меравад.